танҳо санаи 10 январ ба нуқтаи осебшиносии шаҳри Хуҷанд 32 нафар сокинони шаҳру ноҳияҳои вилоят муроҷиат намуданд. Аз ин рақам 8 нафар осеби шикастани дасту пой гирифтанд. Ин рақам ташвишовар набуда, ҳолати маъмулӣ арзёбӣ карда мешавад. Аммо духтурон огоҳ мекунанд дар ин яхбандиву сардӣ бидуни зарурат ба кӯча набароянд. Мана агар гирим агар рӯзҳои мана баъди идҳои соли наве 10 нафар шикастагӣ, баъд дуюм числа 12 нафар, ҳамин 12 8 нафар, 5 нафар, 8 нафар. ҳай дина яқида бисёр назар ба мана соли охири 2022 як барфи калон задагӣ буд. Аз ҳамун рӯзҳо дина муроҷиати кардагиҳошон ва ҳам шикастагиҳо назар аз он рӯзҳо камтар мебошад. дар 11 рӯзи соли 2023 бошад 475 нафар ба нуқтаи осебшиносӣ муроҷиат карданд. Аз ин шумора 97 ҳолат осеби шикастани дасту пой бардоштанд. Шумораи шахсони калонсол 274 нафарро ташкил медиҳанд ки онҳо ҳангоми афтидан осеби шикастан бардоштанд. Шумораи кӯдакон бошад 119 нафарро ташкил медиҳанд. ин рақамҳо ҳарчанд ба қавли духтурон ташвишовар нест, аммо ҳушёриро аз волидон талаб мекунад. На танҳо фарзандон, умуман калонсолоне ки ба корҳои худ ба кӯча мебаронд, мана бисёр мегарданд, сахт эҳтиёт шаванд, бо дастпӯшак гарданд, пойҳои худро сахт гарм нигоҳ доранд ки ин як рӯз ду рӯзӣ хунук хӯрдагии одам як моҳ ду моҳ ин оқибатоша сони эҳсос мекунанд, ба худ ҳис мекунанд ки хунук хӯрдан ҳамин хел ваҳои вазмин дорад. Бинобар ҳамин ба ҳамаи шаҳрвандони Хуҷанд бисёр хоҳиш мекардам ки худро эҳтиёт намоед. Ин хунукҳо 5 рӯз 6 рӯз 10 рӯз шуда мегузариду, лекин осебҳое ки гирифтаанд дар ҳамин хунукиҳо бисёр сахт таъсири худро мерасонанд. Бинобар ҳамин аз ҳамашон хоҳиш мекунам ки беҳуда кӯчава набарон, дар вақти биромадан сахт худро эҳтиёт карда бо либосҳои ғафз ки аз хунук эҳтиёт мекунад, ҳамаҳоро пӯшида бароянд. ҳавои сард боз чанд рӯзи дигар идома мекунад. ин пешгӯии обу ҳаво санҷон аст. Новобаста ба ин, духтурони нуқтаи осебшиносии шаҳри Хуҷанд аз сокинон даъват ба амал меоранд ки бидуни зарурат ба кӯча набароянд, зеро ҳарорати сарди ҳаво ва яхбандии роҳҳо боиси осеби шикастани дасту пой ва сармозанӣ шуда метавонад. мо муроҷиат намуданд, осеби гирифтагиш дар вақти роҳ рафтан пояшҳо ба замин задааст. Ҷаноби садинаша обработ куда фруцили монтон зади лангита куда мемонад. гузориши Мафнӯшкур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.